кони намаки хоҷа муъмин дар миёни ноҳияҳои восеъ ва ҳамадонӣ ҷойгир шудааст ва аз ду паҳлӯи он коргоҳ корхонаҳои саноатӣ бунёд гардиданд. ин коргоҳу корхонаҳо дар назди кони намак ҳавзҳои махсус омода намуда дар фасли тобистон ашёи хумро тариқи буғкунӣ ҷамъоварӣ менамоянд. яке аз чашмаҳое ки аз кони намак ҷорӣ мешавад дар ин мавзеъҳо такшин гардида намаки ошӣ ва техникӣ истеҳсол менамояд. коргоҳу корхонаҳои ноҳияи ҳамадонӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти меҳнатобод ҷойгир шуданд ва беш аз 100 нафар сокинонро ба ҷои кори доимӣ ва мавсимӣ таъмин намуданд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти мо зиёда аз 10 коргоҳ корхонаи саноатӣ мавҷуд мебошад ки аз он 10 коргоҳаш ба банду басти намаки ошӣ истеҳсол намаки ошӣ техникӣ машғул мебошад ва тибқи нақшаи вазимаи худ истеҳсоли намак дурнамои истеҳсоли намаки худ пурра иҷро намуда ва дар асоси талаботҳои бозор ва мардум ҳамин намак истеҳсол кардаи худашонро банду баст карда ба фурӯш мебаронанд. роҳбарони коргоҳу корхонаҳо мақсад доранд ки таҷҳизотҳои нави замонавӣ ворид намуда барои хушсифат намудани маҳсулот ва банду баст кардан ба бозорҳои ҳудуди ҷумҳурӣ ва содирот намудани давлатҳои ҳамсоя кӯшишу ғайрат карда истоданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди намакдон се навъи намак судшуда намаки ошӣ ва намаки техникӣ истеҳсол менамояд. дар ин корхона занону духтарони деҳот ба борҷомакунӣ машғул мебошанд. корхона тамғаи истеҳсоли худро дошта дар бозору марказҳои савдои кишвар маҳсулоташро ба савдо мебарорад. маҳсулот вобаста ба талаботи харидорон дар борҷомаҳои 500-600 грамма бандубаст карда мешавад. нархи он нисбати намаки аз хориҷ воридшаванда 3 маротиба арзон мебошад. бандубасти маҳсулот бошад тариқи дастӣ анҷом дода мешавад ва дар ин кор занону духтарони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин мебошанд. мо давоми 5 соат инҷо кор мекунем. аввали кор барои мо сахт буд ва оҳиста оҳиста сол то сол кор кардем. 14-15 духтарак ва занон кор мекунанд инҷо. сари маҳал мо маошро намегирем. имсол бо сабабҳои боронгариҳои зиёд дар фасли баҳор ва оғози тобистон маъракаи истеҳсоли ашёи хом беш аз 1 моҳ нисбати солҳои пеш қафо мондааст ва роҳбарияти корхонаҳо кӯшиш доранд то охири тобистон миқдори зарурии ашёи хомро захира намоянд то корхонаҳо мунтазам фаъолияти хешро идома диҳанд. муҳаммадҷони бозор, Олам Афрӯзи Тағои Мурод, ноҳияи Ҳамадонӣ, барои барномаи иттилоотии Хабар.